як хонандаи мактаб ҳангоми ширкат дар маъракаи пахтачинӣ дар ноҳияи Зафарободи вилояти Суғд ба ҳалокат расидааст. Наздикони ӯ 16 сентябр ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ки Меҳрунаи Фурӯзон ҳангоми бозгашт аз пахтачинӣ аз бордон ё худ тележкаи трактор афтода ҷон бохт. ҳодиса шоми 14 сентябр дар ҳоле рух додааст, ки он рӯз Меҳрунаи 15-сола ҳамроҳ бо гурӯҳе аз хонандагони мактаби рақами 2 ноҳияи Зафаробод бо хоҳиши кормандони милиса ва ризояти омӯзгорон барои пахтачинӣ ба заминҳои назди шаҳраки меҳнатободи Зафаробод бурда шуданд. хешовандони Меҳруна марги ӯро натиҷаи беаҳамиятии омӯзгороне номиданд, ки низ мактабиёнро ҳамроҳӣ мекарданд. маъмурияти мактаби рақами 2 ноҳияи Зафаробод ба суоли Радиои Озодӣ дар ин робита посух надод. маълум нест зимни чӣ муқаррароте ба пахтачинии мактабиён иҷоза додааст. баъзе аз манбаъҳо гуфтанд, заминҳое ки дар он хонандагони мактаб пахта ҷамъоварӣ карданд ба яке аз мансабдорони баландпояи мақомоти қудратӣ тааллуқ доштанд, вале касе омода нашуд номи ин мансабдорро зикр кунад. мавсими ҷамъоварии пахта, яке аз маҳсулоти асосии содиротии Тоҷикистон, охири моҳи август сар шуда то охири моҳи ноябр идома мекунад. дар гузашта мақомот дар ин кор аз нерӯи хонандагони мактаб ва донишҷӯён фаровон истифода мекарданд. чанд сол пеш барои халал нарасондан ба ҷараёни таълим ва пешгирӣ аз меҳнати кӯдакон ин кор манъ шуда буд. бо ин вуҷуд хонандагонро зери номи ҳашар ё кӯмак ба кишоварзон ба саҳрои пахта мебаранд.